дар ифтитоҳи конференсияи умумии донишгоҳии илмию назариявӣ дар донишгоҳи миллии тоҷикистон тазаккур дода шуд ки истиқлоли давлатӣ ҳамчун арзиши олӣ ва дастоварди бузурги таърихӣ барои рушди ҳамаҷонибаи кишвар заминаи мусоид фароҳам овардааст. ҳукумати тоҷикистон илмро яке аз омилҳои асосии рушди кишвар ва олимонро захираи бузурги зеҳнии ҷомеа дониста ба мақсади пешрафти ҳамаҷонибаи он ва беҳтар гардонидани шароити иҷтимоии кормандони соҳаи илм ҳамаи имкониятҳоро муҳайё намудааст. нотиқон иброз доштанд ки саҳми ҷомеаи илмӣ бахусус омӯзгорону муҳаққиқони донишгоҳи миллии тоҷикистон дар таҳкими пояҳои давлатдорӣ ва тарбияи насли донишманду ватандӯст назаррас мебошад. гуфта шуд ки дар шароити ҷаҳонишавӣ илм ва технология ба унсури асосии пешрафти ҷомеа табдил ёфта, ин муассисаи олии таълимии кишвар ҳамчун маркази муҳими илм ва маориф вазифадор аст ки таҳқиқоти илмиро рушд дода мутахассисони рақобатпазир омода намояд. дар идомаи суханрониҳо аз заминаҳои ҳуқуқӣ ва таъкидҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти рушди илму маориф ёдовар шуда, дастгирии олимони ҷавон, рушди мактабҳои илмӣ, ҷалби донишҷӯён ба фаъолияти тадқиқотӣ ва ташаккули муҳити инноватсионӣ ҳамчун яке аз вазифаҳои муҳимтарин арзёбӣ гардид. дар зимн меҳмонон доир ба пешбурди корҳои илмию инноватсионӣ суханронӣ карда, беҳтар намудани низоми илмию таълимӣ дар зинаҳои гуногуни таҳсилот, таҳкими пайванди илм бо истеҳсолот ва муаррифии дастовардҳои илми ватанӣ дар хориҷи кишварро аз ҷумлаи талаботи замон арзёбӣ карданд. ҳамзамон анҷом додани таҳқиқоти бунёдӣ ва инноватсионӣ низ яке аз самтҳои афзалиятнок дониста шуд. дар доираи ҳафтаи илм пешниҳоди 2760 маъруза дар 33 бахш ба нақша гирифта шудааст. аз ҷумла 1258 маърузаи устодону кормандон ва 1502 маърузаи донишҷӯён дар бахшҳои гуногуни илмӣ пешниҳод мегарданд. конференсияи илмию назариявии ҳафтаи илм аз имрӯз оғоз гардида то 20 апрел идома хоҳад ёфт. интизор меравад ки натиҷаҳои он барои рушди минбаъдаи илму маориф ва таҳкими иқтидори илмии кишвар саҳми арзанда мегузорад.